Ассалом духтаро, нигоҳ кунед. Даҳум дарвозаи Корвондаем, тарафи Тилобозор, якм қатор, дасти чап. Далер шоб рафта истодаем. Навинкои беҳад фасоновардагиян, баъд нархҳои беҳтарин доранд. То охири навора тамошо кунед, боварӣ дорум, писандтон мебиёяд. Нигоҳ кунед, двойка доранд, тройка, четвёрка, ҳамаи чи ҳаст. Нархҳошон аз 30 сомон сар мешавад. Беҳад интихоби васеъ дар далер шоб, ҳатман омада аз наздик бинед. Касоне ки имконияти омадан надоранд, рақамашон ҳаст дар рӯи экран, нависен, дастафкатон мекунанд. Инчунин страничкашона инстаграмшона ҳамхел далер шоб отметить кардагим дар омада, пас подписаться кунед, тез новинкаҳошон бо меброяд дар страничкаи худшон. Мана нигоҳ кунед чӣ буракҳои хушрӯ доранд. Тамошобинони азиз, нигоҳ кунед, аксияи беҳтарин дар далер шоп. Марамат каседа дар корай 100 сомон шидагия, янам хед двойкачои фасони хушрӯ спортивный. Аз ин чанд расветкаи ҳозир нишонтон метим. Я бурба брукшам нишон тиен бинан чи хелияй. Марамат далер шоп. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, даҳм дарвоза, дасти чап, якм қатор. Даҳм дарвоза, дасти чап, якм қатор. Духтаро нигоҳ кунед. Ина ҳозир ма расветкаҳоша нишонтон метим. Нигоҳ кунед чихо хушрӯи қисми болора бинед. Ҳамаша 100 сомонӣ кардагиян. Размерош тақрибан то синфи 4 мешава. Марамат барои маълумоти бештар муроҷиат кунед. Баъд инчунин далер шопда анами костюмои джинс тройка, на тройкои фасони джинс арзон шид. Чанд сум каде? 150 сомон. Размерошон чи хелияй? Диден духтаро чихе зур, мана марҳамат ҳам арзон кардиян, ҳамаи размеро ҳастай. Дастафка доранд. Ман рақамашонам мемонам дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар муроҷиат кунед, дар равакак дастафкатон мекунанд. Ва тамошобино, як нуқтаи савдора ма шумода тавсия метиҳам. Нигоҳ кунед, инами бурукҳои фасони джинс ҳамаш 50 сомон. Далер шоп нуқтаи савдое ки имрӯз ма шумода тавсия метиҳам. Духтаро страничкашона матметид мекунем, будроен тамошо кунед. Ина 50 сомонӣ бинен хушрӯгии бурукҳора охи ҳамаш 50 сомон. Ира бинен, и 16 хушрӯ, и 16 хушрӯ. Беҳтарин нарх пешниҳод шидагиай. Мана размеро то чандай? Диден, то синфи 6 ҳафта размер ҳаст, нарх боша 50 сомон. Ина аз размерои ҳамин малютка сар мешава то синфи 6 ҳафта. Хушрӯгиша диден духтаро, беҳтарин моделакояй, нарх бошад, нархи аҷоибот, нағз хуб. Мана 50 сомон кадомеша мегирен? 50 сомон. Хеле нарх ягонҷода нест духтаро, шитоб кунен. Рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, даҳм дарвоза, дасти чап, якм қатор. Иқай бурукчо хушрӯай духтаро, марҳамат. Ина моделакои новинка омадаи далер шопда. Нархошон мана марҳамат 40 сомонай. Беҳад фасончаян. 40 сомон хушрӯгиша бинед, маъқултон мешава. Ина намуд то синфи 2 сера размер ҳастай. Ина намудаш ҳаст мардонаша, бачагонаш. Бачагонаш чанд сомон? Ишам 40 сомон. Марҳамат, нигоҳ кунед чихо хушрӯ. Ана баъд размерои майдаш ҳастай 30 сомон. Материалош ваяй вилветай, хушрӯчаи ҳичи намешава. Бури гуванҷо будай вилвет шута истифода мебарен беҳтарин. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, даҳм дарвоза, дасти чап, марамат, якм қатор. Далер шоп. Биёен гап занен, буд нишонтон метиҳанд. Иҷо ҳам интихоб бисёра худиёи фасон доранд, худичои хушрӯра. Ина размерора бинен чихо фасонай. Иё 40 сомона? Ам болоя? Ина боло диден худичои хушрӯ ҳамаш ҳамём 40 сомонай. Қа хушрӯанд духтаро, марҳамат. Ина худичои фасон дар кор боша барои писаракотон. Биёен 40 сомонӣ дар далер шоп. Мана беҳтарин моделҳои новинка. Ҳатман омада аз наздик тамошо кунед. Ира бинен, иққа кавгот ки ҷои хушрӯ омадай духтаро. Нархоша бо намеген 20 сомонай. Мана ҳама намудаш ҳастай, ҳамаи рангош ҳастай. Размеро аями малютка сар карда то чанда дорен? То 7 солара, то 7 солара, то синфо 1-2 доштиян. Диден чихо хушрӯ. Ина марамат 20 сомон нархи беҳтарин. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, байни 9 و 10 байни 9 و 10 дарвоза мешава. Ай 10 дарвоза ки ворид гаштен, дасти чап, якм қатор. Далер шоп. Иҷада нижни билиёшам ҳастай кӯдаконара. Ина марамат дар кортон боша, бинависен, бо мефаҳмонантона. Ва духтароира бинени қаи худи чо хушрӯван. Марамат сезони ҳамина омадагиай. Ина далер шопда бори нав омадай. Нархошон 50 сомона.
50 сомон нигинчадор пад бренд бори гуанҷу фасониша биненухи ҳозир сезони ҳамина омадагай духтаро беначосана мана материалошон двухниткаяй баҳорона беҳад сифатуш хуб марҳамат кас седа дар корай метавонен биёен бозори Корбон тарафи Тилобозор даҳм дарвоза дасти чап якм қатор далер шуб инчунин анаи хел худичо ҳаста ё бо 30 сомонан духтаро хушругира биненухи чихе фасончаян мана 30 сомон рангоша бинен чихе рангои фасон дора марамат и мишкоям 30 сомон айнаи ваёям було будагиёшам 30 сомон марамат нархҳои беҳтарин кач пешниҳод кардесиян духтаро ҳатман далер шуб биёен ина модарои азиз медонам ки бисёр кӯдакҳои шумо анамин намуд либосҳо мепурсанд марҳамат як нуқтаи савдоро ма шумода тавсия метиҳам 60 сомонай хичон тоқаян витрёвкай беҳад хушрӯча диден ачки дорак ҳам хелиша мепурсанам бисёр кӯдакҳо 60 сомон ду рангш ҳастай 60 сомон размерашон чӣ хелиай то синфи як айсесола то синфи як дура размер ҳастай марҳамат метавонен биёен бозори Корбон тарафи Тилобозор даҳм дарвоза дасти чап якм қатор далер шуб рақамошон ҳаст дар рӯи экран доставка хоҳен нависен ина бинен чихе хушрӯй материал плашовкагиай бори гуанҷу нигоҳ кунен чихе хушрӯ марҳамат бинависен доставкатон мекунанд баъд инчунин инаи плашовкаҳошона бинен духтаро чихе хушрӯ иам 60 сомон иам бори гуанҷу қафасона кае иёра бинен охи духтаро ина пушчона бинен чихе плашовка бисёр доранд ва ё чанд пулиян ина ино чанд пулиян иам 60 сомон и бомберчора бинен охи плашовкагиян ҳам хушрӯ чанд тарасветка дора 60 сомон ина 60 сомон духтаро боварӣ дору маъқултон мешава барои савдо гирифтаниен барои хитон барои туҳфа ҳатман далер шоп биёен омада наметонен нависен доставкатон мекунанд ина қафора ва ё чанд ян на пушт будагиётон 60 сомона ина размерои калон 60 сомон хушругиша диден 60 сомон кадомиша мегирен духтаро 60 сомонӣ диден а у плаш чанд смай ва ира бинен духтаро қахушру фасон вой духтаро ма як нуқтаи савдо ёфтам ҳам қаборошон арзон нигоҳ кунен 60 сомон ина плаш мекофта бошен плашакҳои фасони хушрӯ доранд 60 сомон бовар мекунен бори гуанҷу ая сифати беҳтарин дора мана 60 сомон размерашон чӣ хелай ай розови цветан будай ва чихе нағз ай синфи як то синфи 5-6 будай бовар кунен духтаро мана сифаташ дам худаш дам гап нест нархаш ку тамоман шок марамат 60 сомон бозори Корбон тарафи Тилобозор даҳм дарвоза дасти чап якм қатор далер шоп инчунин бачагиш ҳаст бачагиёш чанд пула иам 60 сомон диден духтаро беҳад нархҳои хуб мана дигар цветошам ҳастай диден қисми болора бинен рангҳои дигаршам ҳастай марамат нависен доставкатон мекунанд агар хитон омада натонен баъд дигар хебороям доранд тройкаи хушрӯ двойкаи хушрӯам доранд ҳозир ма шумода нишон мекунам и двойка ё тройка и чанд пулай ва ира бинен духтарои қахушрӯ 70 сомон бовар кунен нархошон да гап нест ҳатман омада аз 30 сомон сар мешава нарх дар ин нуқтаи савдо то инами қиматиш чанд смай 100 смая 100 сомон ина биёен боварӣ дорум ки маъқултон мешава ҳамаи чи ҳастай нархҳои ҳамаш арзонай